Салом бинандагони хабартинҷӣ. Ширкати ҳавопаймои Somon Air аз 9 то 31 октябри соли 2020 ҳудуди 107 парвози иловагии чартериро аз шаҳрҳои гуногуни Русия ба Тоҷикистон анҷом хоҳад дод, изҳор дошт Вазорати умури хориҷи Тоҷикистон. Вазорат гуфт, шаҳрвандоне ки ба ватан бармегарданд, бояд ба худ маълумотнома дар бораи сиҳати аз COVID-19 дошта бошанд, ки на дертар аз 96 соат пеш аз омадан ба Тоҷикистон дода шудааст. Кӯдакони то 3 сола аз пешниҳоди маълумотномаи тиббӣ озоданд. Зикр шуд феҳристи шаҳрвандоне ки метавонанд тариқи парвозҳои чартерӣ ба Тоҷикистон баргарданд. Аз ҷониби комиссияи махсуси назди сафорат ва консулгариҳое тартиб дода мешавад, ки Вазорати умури хориҷи Тоҷикистон таъкид намудааст, ки ба қишрҳои осебпазир пеш аз ҳама беморон, занон бо кӯдакони хурдсол, солхӯрдагон ва шаҳрвандоне ки ба Русия ба сафари хидматӣ рафтанд аввалият дода мешавад. Бо иттилои Вазорати умури хориҷи Тоҷикистон аз 9 то 31 октябр парвозҳои зерин дар назар мебошанд. 9 октябр Москва-Душанбе, 10 октябр Москва-Душанбе, Санкт-Петербург, Новосибирск-Душанбе, 11 октябр Екатеринбург-Душанбе, Уфа-Душанбе, Москва-Душанбе, 12 октябр, 13 бозам Санкт-Петербург, Новосибирск-Душанбе ва Санкт-Петербург аз ҳама беш аз парвозҳо мешавад Уфа-Душанбе, Краснодар-Душанбе, Москва, Санкт-Петербург. Дӯстони азиз, ягон савол дошта бошед, ҳатман дар комментария нависед, ман ба шумо ҷавоб хоҳам дод.